хониши романи замини падарон қисми дуюм боби 19. баъди 3 рӯз аз қамишзори паҳлӯи роҳи калон ҷасади қори зиёдулло эшонро ёфтанд, ки дар ҳавои гарм кайҳо вайрон шуда бӯ гирифта буд. аз бағалаш ҳамон мактуби ба номи Акмалзода ва Урунов навиштаи Ҳамдамов баромад, ки ба Диловару Идрис тӯҳмат мекард. аспи туруқи эшон низ аз мурда чандон дур нарафта, лаблаби роҳ чарида мегашт. асп зин зада дар болояш хурҷини сурху сафеди аз пашм бофташуда овезон буд ва бинанда гумон мекард, ки шояд соҳибаш барои таҳоратшиканӣ ба даруни қамишҳо даромада бошад. фақат тиллоҳои эшон гум шуда буд. бегоҳӣ сардори милитсия Абдуфаттоҳ Ғафоров бо фармони Урунов ҳамроҳи чанд милитсионер ба қишлоқ омада Диловару Идрисро ба ҳабс гирифтанд. Диловар пеш аз он ки дастонашро ба қафо банданд, муҳри гирдаи правленияи колхозро бо калиди сандуқи оҳанин ба амаки Мирзохол дод ва хоҳиш кард, ки то баргашта омадани вай аз молу мулки колхоз, хусусан аз пахта бохабар бошад. каландкунӣ ба охир расад, аз нав ҷӯя кашида об диҳанд. бо агроном Умархон маслиҳат карда кор кунанд. баъд ӯ ба Лутфулло Машрабов, ки ба сардори милитсия тамаллуқкорона гӯё аз кушта шудани эшон афсӯс хӯрда чиҳое мегуфт, муроҷиат карда пурсид: ведомисти тақсимоти орд тайёр шуд? «Э, бародар, ту ҳола ҳам сода будаӣ», гуфт Машрабов писханд зада. «Акнун ба ведомисти орд чӣ кор дорӣ? ғами худатро хӯр, бача. Ту ҳам аз ҳад нагузар. Агар тавонӣ, одам бош», гуфт Диловар, дар ҳолате ки ду милитсионер аллакай дастони ӯро ба қафо кашида баста буданд. ӯ дар худи ҳамин лаҳза ҳис намуд, ки дигар сухани вай барои Машрабов қурбе надорад. Машрабов аз ҳабс шудани раиси нави колхоз шодии худро пинҳон намекард. Диловар аз вай бо нафрат рӯ гардонида ба замин туф кард. ӯ ҳоло дар назди ҳисобчие, ки дирӯз барои дулоб будани ҳисобу китоб, тақсимоти меҳнат ва музди он аз кор пеш карданӣ буд, худро оҷиз дида, дилаш бо дард фушурда шуд. ӯ вақте ки сардори милитсия «Мо маҷбурем то дастгир шудани кушандаҳои ҳақиқӣ шумоёнро ҳабс кунем», гуфт, муқобилате накард, ҳатто оташин нашуд. лекин ҳанӯз дар дил гумон дошт, ки ин ҷо саҳве рафтааст ва онҳо ислоҳ хоҳанд кард. вале акнун шодии рӯйрости Машрабовро дида, ба дилаш гумони бад гузашт. онҳо аз ман қасос гирифтанӣ, маро дар назди халқ бадном карданӣ. Диловар кушанда, Диловар ғоратгар. онҳо инро хуб фикр карда бошанд дар кор. кушандаи эшон ёфт шавад, нағз кӯ, лекин агар ба зудӣ ёфт нашавад ва умуман ба даст наафтад чӣ? он гоҳ Диловару Идрисро суд карда ҷазо медиҳанд. ин чӣ беадолатист? Не, Диловар ба ин тан намедиҳад. ин тӯҳмат ва иғвои бешармона аст. аммо ҳоло вақти муқобилаткунӣ гузашта буд. ӯро аллакай дастгир карда, дастонашро ба пушт бастанд. милитсионерҳо бо амри Абдуфаттоҳ Ғафоров, ки дар болои аспи сафед бо виқору ҳайбат менишаст, Диловару Идрисро пиёда пеш андохтанд. Диловар ба ҳар тараф чашм давонда Нусратхоҷаро мекофт. вай набуд. маълум, ки хабар дорад. бо алам аз дил гузаронид Диловар. қасдан худро дур мекашад, гӯё ки намедониста бошад. адолат пойлучу сарлуч давида омада ба гардани шавҳараш овезон шуд. «Ман акнун чӣ кор мекунам? Ман намемонам, ки туро баранд гирьякунон», мегуфт вай. «Гирья накун, аз худат бохабар бош», гуфт ба вай Диловар. ду милитсионер аз ду дасти адолат мекашиданду, аммо ӯро аз Диловар ҷудо карда наметавонистанд. зурашон намерасид. адолат бо ҳамин дараҷа
ба гардани шавҳараш сахт часпида гирифта буд. ниҳоят милитсионерон бо як азобе ӯро аз Диловар канда гирифта буданд, ки амаки Ҷамолбек ва янгаи Хайригул вайро маҳкам дошта, дигар ба милитсионерон дар афтодан намонданд. «Айб шуд, духтарам, бас кун», гуфт ба вай амаки Ҷамолбек. «Ин тӯҳмат, хонаи тӯҳматчиҳо сӯзад», гирьякунон фарёд мезад Адолат. Янгаи Шакаргул низ дар паҳлӯи онҳо ду бачаи хурдсол дар пешаш гириста менишаст. Малика ӯро аз китфаш оғӯш карда худаш мегиристу, лекин бунуки рӯймолаш ашки Шакаргулро пок мекард. «Ҳамаи ин аз касофатии ман», мегуфт вай ба Шакаргул таскин дода. «Мани шумтоле дар ҳеҷ ҷо наосудаам». Мардум аксар то ҳол ҳама хомӯш ва ҳама бо ҳайрат ба кори милитсионерон нигоҳ мекарданду сабаби баста шудани дастони Диловару Идрисро фаҳмида наметавонистанд. «Онҳо магар гурехтанӣ шуданд? Наход эшонро Диловару Идрис кушта бошад», лекин касе дар дил ба ин бовар намекард. Идрис хост, ки духтарчаву писарчаашро боз як бори дигар бусида ба занаш таскин диҳад. Милитсионери фарбеҳи шикамкалон пеши роҳи ӯро банд карда гузаштанӣ намемонд. Идрис маҷбур шуд, ки бо оринҷаш ба шиками вай тела карда ба назди бачаҳо равад. Милитсионери фарбеҳ ба ғазаб омада Идрисро ба қафо кашид. «Ноинсоф! Монд бо бачаҳояш хайрхош кунад», гуфт амаки Мирзохол оташин шуда. Аммо милитсионери фарбеҳ Идрисро намемонд. Мардум диданд, ки дар ҳақиқат ноинсофӣ аз ҳад гузаштааст. Ҳама бо қаҳру ғазаб омада ғалуғула бардоштанд. амаки Мирзохол аз тарафдорӣ кардани мардум далертар шуда, дастони Идрисро кушодан гирифт, то ки вай бачаҳояшро навозиш карда тавонад. Ду мард дастони Диловарро мекушоданд. Мардум милитсионерҳоро тела карда гирди Идрису Диловарро печонида гирифтанд ва дигар ягон милитсионерро ба онҳо даст расонидан намемонданд. Адолат аз нав худро ба миёни мардум зада Диловарро оғӯш намуд. Идрис бошад, кӯдакони ҳаросидаи худро ба бағалаш гирифта мебусид, навозиш мекард. Шакаргул як дасташро ба китфи шавҳараш гузошта, бо дасти дигар Маликаро ба худ ҷафз мекард ва ӯ акнун Маликаро ба шавҳараш рашк намекард. ҳатто дар таги дилаш розӣ буд, ки майлаш агар Идрис бе Малика зиндагӣ карда наметавониста бошад, бигузор ӯро зани дуюм карда гирад. офтоб фурӯ нишаста торикӣ фаро мерасид ва дили Абдулфатто Ғафоровро воҳима зер кард. Наход мардум Диловару Идрисро гурезононд. Баъд чӣ мешавад? Вай фарёд зада ба милитсионерҳо амр дод, ки зудтар дасти маҳбусонро аз нав баста ба роҳ ҳай кунанд. касе аспи худи ӯро хуросинида буд, ки асп чароғпоя шуда хест ва қариб Ғафоровро бардошта ба замин мезад. сардори милитсия саросима наганашро аз ғилоф бароварда ба ҳаво як тир холӣ кард ва мардум дақиқаи хомӯш сокит истоданд. баъд кадоме бо ҳаяҷон дод зада гуфт, ки занед ин ҳайвонҳоро, бо сангу кулоқ занед, натарсед. чанд нафар гирди аспи Абдулфатто Ғафоровро печонида ӯро ғалтониданӣ буданд, ки вай чолокона ба асп қамчин зада худро аз ҳалқаи мардуми ғазаболуд халос карду бонг зад. халоиқ, шумо бо ин рафтори худ гуноҳи маҳбусонро зиёд мекунед. Диловар фикр кард, ки ба ҳар ҳол ин тавр бо зурӣ ҳал кардани масъала хуб нест. ҳар чӣ набошад, Ғафоров ҳоло сардори шӯъбаи милитсияи ноҳия аст ва ӯ бо фармони раиси комиҷроия, яъне ки аз номи ҳукумати шӯро амал мекунад. ба намояндаи ҳукумат зурӣ кардан нашояд. баъде ки ба ҳабс гирифтанд, ҳар гуноҳро ба гардани ваю Идрис бор кардан ба онҳо осон мешавад. барои ҳамин тадбире бояд ёфт, ки ақаллан ба ин тарз шармандавор дастбаставу пешандоз карда мисли мол ҳай карда набаранд.
рафиқ ғафуров муроҷиат кард вай аз миёни мардум: шумо имшаб бо одамҳоятон хотирҷамъ гашта равед, ману Идрис ба ҳеҷ ҷо намегурезем ва пагоҳ худамон ба қурғон меравем. Диловар, гуфт сардори милитсия: ман аз он ахмақҳое нестам, ки ту фиреб диҳӣ. Кӣ ба ту кафил мешавад, ки имшаб намегурезӣ? Ҳамаи мо кафил мешавем, гуфт амаки Мирзохол ба рӯи Ғафуров баромада. Тамоми колхоз кафил мешавад. Пагоҳ худи мо Диловару Идрисро ба ноҳия гирифта мебарем. Колхозчиён ҳама баробар, дуруст, маъқул, ҳама кафил мешавем, мегуфтанд. Ғафуров медонист, ки дигар Диловару Идрисро ҳозир бурда ҳабс накунад, аз Урунов боз гапҳои талху обдор мешунавад. Албатта вай ту уҳданобаро ҳез гуфта ҳақорат мекунад. Лекин илоҷи дигар набуд. Дар ин бевақтӣ Диловару Идрисро аз дасти халқ рабуда бурдан кори осон нест. авзои мардум беҷо. Мумкин аст, ки ба худи Ғафурову одамҳояш ҳуҷум кунанд. Он гоҳ дилсиёҳии калоне мешавад, ки боз Урунов ӯро ҳақорат мекунад. ҳатто мумкин аст, ки акнун ту дар байни халқ шарманда шудӣ гуфта аз кор холӣ кунад. сардори милитсия баъди ана ҳамин хел андешаҳо шарти Диловару амаки Мирзохолро қабул карду, вале бо вуҷуди ҳамин таҳдидкунон гуфт: фақат ҳаминро дар хотир доред, ки аз ман гурехта халос намешавед. ту ҳам мардак, ба Мирзохол роҳ оварда давом намуд ӯ. агар аз молу ҷонат умед дошта бошӣ, Диловарро намегурезонӣ. хотирҷамъ бошед, ҳоҷати ин таҳдидҳои бемаънӣ нест. риши мошу биринҷи худро қабза карда бо заҳрханд ҷавоб дод Мирзохол. Абдуфаттоҳ Ғафуров дигар ба гапи Мирзохол аҳамият надода, бо одамонаш баргашта рафт. вай дар ҳақиқат хотирҷамъ буд, ки Диловару Идрис имшаб ба ҷое намегурезанд ва ӯ пагоҳ бо ҳар роҳ онҳоро ба ҳабс гирифта метавонад. аммо мардони қишлоқ, хусусан онҳое, ки мисли амаки Ҷамолбеку Мирзохол макру ҳилаҳои душманро пур дидаву шунидаанд, имшаб асло хотирҷамъ хобидан наметавонистанд. онҳо ба Диловару Идрис ҳам маслиҳат доданд, ки имшаб дар хонаҳои худ нахобанд. аҷаб нест, ки Ғафуров шаб ё саҳар дубора ба қасди бандӣ карда будани онҳо ба қишлоқ зер карда ояд. ҳатто мумкин аст, ки вай бо одамонаш умуман дур нарафта дар ҳамин атроф поида гардад. ниҳоят мардон бо маслиҳат ба ин қарор омаданд, ки имшаб то сафед шудани рӯз дукасиву секасӣ ба навбат дар даромадгоҳи қишлоқ байни қамишзорҳои паҳлӯи роҳи калон посбонӣ мекунанд ва агар хавфи шабохун задани Ғафуровро пай баранд, хурду калони деҳаро ба по мехезонанд. боби 20. шаби тобистон хеле гарм буд. алалхусус имшаб, ки Ҳайдар кукулҳояшро намеҷунбонд, даруни қамишзор дам медод. одатан дар ин хел шабҳои дим бачагони қишлоқ шавқун карда ашула мехонданд, насиби шабонгаҳро даъват мекарданд. ҳайдар ҳайдар, кукулата ҷунбон, кукулата ҷунбон, ҳайдар ҳайдар, заната хоб бурд, бачата об бурд, кукулата ҷунбон, кукулата ҷунбон. амаки Ҷамолбек оҳиста аз байни қамишҳои ғолии дароз сар було карда, аввал ба ҳарду тарафи роҳи калон ва баъд ба сӯи қишлоқ нигоҳе кард. ҳама ҷо сокит, вале бо вуҷуди ин ҳавлангез менамуд. амаки Ҷамолбек медонист, ки кам касон ҳолу хоб кардаанд, лекин дар ягон хонаву чодари қишлоқ рӯшноӣ набуд. ҳама карасинро сарфа карда, аз сари шаб чароғҳоро кушта, бачаҳоро маҷбур мекарданд, ки зудтар хоб кунанд ва худашон ҳам ба ҷойгоҳ медаромаданд. хобашон набарад ҳам ҳамту чашм кушода пичир гапзанон карда мехобиданд. амаки Мирзохол аз бари ҷомаи ҷуррааш кашид, ки дар паҳлӯяш нишинад. амаки Ҷамолбек
сари ду зону нишасту мунтазир шуд, ки Мирзохол чӣ гуфтанист. қамишҳоро бисёр наҷунбонед, гуфт ӯ пичироззанон, гӯё ки як сирри ниҳоят махфиро мегуфта бошад. пашаҳои тинч хобидаро безобита мекунед. пашаҳои ботлоқ ғингоззанон ба паси гардан, манаҳу пешона ба daстони онҳо менишастанду дар ҳол неш зада заҳрашонро мерехтанд, ки ҳар ду ҷура ҷойҳои пашагазидаи худро бо оби даҳан молида мемонданд. ин барои он ки камтар хориш кунад, вагарна ба хориши ҷонкоҳи ҷойи пашагазида тоқат кардан мушкил буд. каме дуртар аз онҳо, дар як порча замини сабзазори аз қамиш холӣ, Диловару Идрис ба рӯи сабзаҳои мулоим ғелида мехобиданд. онҳо кайҳо мехостанд, ки Мирзохолу амаки Ҷамолбегро омада иваз кунанд, вале ҳар ду ҷура розӣ нашуданд. гуфтанд, ки шумо то баромадани моҳ нағз хобида даматонро гиред, пас мо якбора то саҳар рафта хоб мекунем. мақсади вайҳоро пай бурдан душвор набуд. Диловару Идрис ҳарчи зиёдтар хобида дам гиранд, беҳтар. маълум нест, ки пагоҳ боз чӣ рӯзи мушкил сар мешавад. як поси шаб дар осмони серситора моҳи чун абрӯи духтарон каҷаки зебо намоён шуд. ҳаво низ акнун каме салқину гуворо гашта, ҳуҷуми пашаҳои ботлоқ сустар шуда буд. Диловару Идрисро, ки агарчи барои фанд додани ҳамдигар рӯ ба осмон чашм пӯшида дароз кашида буданд, аслу хоб намебурд. баъди баромадани моҳ, Диловар мувофиқи шарти Мирзохолу амаки Ҷамолбек ба биқини Идрис нихта карда рафтем гуфт. Идрис барои шӯхӣ, гӯё ки ба хоби сахт рафта бошад, тамбалона ба дигар паҳлӯ гашта, чашмонашро бо кафи дастонаш пӯшонид. ин қадар хобро нағз медидаӣ? чаро ҳамроҳи Ғаффоров нарафтӣ? шӯхӣ кард Диловар. мерафтӣ, ҳоло дар хонаи бепаша кайф карда мехобидӣ. ист додар, гуфт Идрис аз дасти Диловар дошта. дар сукунати пуристироби шабонгаҳ аз масофаи хеле дур дукур-дукури суми асп ба гӯш расид. аз тарафи қурғон, гуфт Идрис. ягон роҳгузар будагист, оромона гуфт Диловар. агар одамони Ғаффоров бошад чӣ? бо ҳаяҷон пурсид Идрис. сари роҳашонро гирифта метарсонем. не чӣ лозим? хаёлолуд ҷавоб дод Диловар. боз шикоят накунанд, ки фалониҳо ба намояндаҳои ҳукумат ҳуҷум карданд. онҳо аз ду сар шикоят мекунанд, гуфт Идрис. лекин аз худи ҳамин ҷо тарсонида нагардонем, ба қишлоқ зер карда даромада занону бачаҳоро метарсонанд. Диловар оҳиста аз китфи Идрис зер кард, ки дар сояи қамиш хаб шинад. Идрис ночор ба амри Диловар итоат карда хомӯш монд. онҳо аз байни қамишҳо роҳу саворро хуб дида метавонистанд. савор, ки аспро як зайл юрға давонда меомад, бару барӯи Идрису Диловар ногаҳон аз чизе ҳаросида лаҷоми аспро кашида нигаҳ дошт. ба Диловар ҳатто чунин намуд, ки вай ҳозир сари аспро ба қафо гардонида мегурезад. вале савор ин тавр накард. вай сонияе хомӯш ба қамишзорони ду тарафи роҳ гӯш дода истоду баъд якбора хусидагӣ бар ин аспро тозонида гузашта рафт. Диловару Идрис ӯро ба хубӣ дида ва шинохта буданд. савор дар сар тоқии чуст, дар тан гимнастёрка дошт ва миёнашро бо камарбанди сербар баста буд. Нусратхоҷа, аз дил гузаронид Идрис. дар тагаш сиёҳ мушкин. вай дар ин бевақтӣ аз куҷо омада истода бошад? Мирзохолу амаки Ҷамолбек ҳам аз ҷои дидбонии худ Нусратхоҷаро бо аспаш дар ҳол шинохта, як лаҳза ҳатто нафас накашида истоданд, ки беҳарос гузашта равад. мумкин аст, ки аз қафояш боз дигарон омада монад. Мирзохол аз ҳашар-ҳашари қамиш омада истодани Диловару Идрисро фаҳмида қаҳраш баромад.
шумоён хаб хоб кунед намешавад? Гуфт вай. Одами аз роҳ мегузаштагиро талхакаф мекунед. Идрис хушҳолона хандид. Амаки Мирзохол, кай боз ту ба Нусратхоҷа дилсӯз шудаӣ? ин ҷо гап дар дилсӯзии ман не, ҷиддӣ гуфт Мирзохол. Мумкин аст ки инҳо Нусратхоҷаро пеш-пеш барои санҷидани роҳ фиристода бошанд. Акнун ки Нусратхоҷа бехавф гузашта рафт, мумкин аст баъди андак фурсат аз қафо одамҳои Ғаффоров омада монанд. шумо беҳуда воҳима накунед, амак, гуфт диловар. онҳо имшаб намеоянд. бояд донанд, ки кори рӯзона натавонистагиро шаб ҳам наметавонанд. Не, додар, ту онҳоро намедонӣ, гуфт амаки Мирзохол. онҳо ки аслан ҳама аз тоифаи дуздон баромадаанд, мисли дуздон кор мекунанд. дуздон аксар шаб ба шикор мебароянд. гапи Мирзохол ҷон дорад, ҳушёр шуда истем беҳтар, ҷавоб дод амаки Ҷамолбек. намедонам барои чӣ бошад, ки дили ман нотинҷ аст, гуфт Мирзохол. ба гумонам ҳамин шаб ягон дилсиёҳӣ мешавад. ман одатан ҳам хурсандиву ҳам дилсиёҳиро пешакӣ ҳис мекунам. шумо имрӯз бисёр монда шудаед, амак, гуфт диловар, ки ҳоло нисбат ба ин марди фидокору олиҷаноб дар дилаш меҳру муҳаббати самимие пайдо карда буд. ӯ боиси изтироби Мирзохолро хуб мефаҳмид ва мехост, ки вайро ба ҳар ҳол каме осуда кунад. акнун навбати посбонӣ аз они ману Идрис. шумоён ҳарду ҷура ба ҳузур ба хона рафта хоб кунедтун. Мирзохолу амаки Ҷамолбек ба ин таклиф розӣ нашуданд. онҳо азм доштанд, ки то сафед шудани рӯз дар ҳамин ҷо ҳамроҳи Диловару Идрис меистанд. модом ки Нусратхоҷа дар ин нисфишабӣ асп давонида гаштааст, мегуфт Мирзохол, душман осуда нест. душман ки осуда нест, ману шумо хотирҷам шуда наметавонем. душман осуда набошад, ҳар хел дилсиёҳӣ рӯй доданаш мумкин. онҳо акнун 4 касӣ навбадорӣ мекарданд, ки боз аз тарафи Қурғон дукур-дукури суми аспҳо ба гӯш расид. мешунавед, гуфт Мирзохол, ки ҳоло ба рост баромадани гумони худ шубҳае надошт. ин дукур-дукури як асп не, ин дафъа чанд нафар меоянд. аз роҳ 3 аспакии салаву ҷомапӯш гузашта рафтанд. онҳо байни худ ғудур-ғудур гап зада мерафтанд ва на аз пешу на аз паҳлӯ хавферо ҳис намекарданд. нахуд ки одамҳои Ғаффоров салаву ҷома карда баромада бошанд, гуфт Идрис ба гӯши Мирзохол пичирос занон. мумкин, гуфт Мирзохол, ки аз паси аспакиҳо хеле бодиққат нигоҳ карда меистод, аммо онҳо ба сӯи қишлоқ тоб нахӯрда рост гузашта рафтанд. роҳгузарҳои муқаррарӣ, гуфт Идрис. ту аз куҷо медонӣ? бо шубҳа пурсид Мирзохол. амаки Мирзохол, гуфт Идрис ба хурӯш омада. онҳо ку мабодо бо ту маслиҳат накарда буданд, а? маслиҳат карда буданд, додар, заҳрхан намуд Мирзохол. онҳо хеле вақт боз бо ману ту маслиҳат карда гаштаанд, фақат совати мувофиқро намеёбанд. баъди як дам аз поён, аз тарафе ки он 3 аспакӣ гузашта рафта буд, дар роҳ савори танҳое пайдо шуд. ӯ низ дар сар салаву дар тан ҷома дошт ва аз паси китфаш мили милтиқ намудор шуда меистод ва он дар шувои моҳ гоҳ-гоҳ ҷило медод. инаш кӣ бошад? дар дил мегуфт Мирзохол. мумкин аст яке аз он 3 нафар бошад. не, онҳо дар китф милтиқ надоштанд. ё ки он вақт милтиқҳояшон дар таки ҷома пинҳон буд. ин ё босмачӣ ё дузд аст, пичироззанон гуфт Идрис. Мирзохол бо кафи дасташ даҳони Идрисро пӯшонид, то ки гап назанад. савор хеле наздик омада буд. аспаш аспи Ғаффоров барин, аз дил гузаронид амаки Ҷамолбек. боз ҷосуси вай набошад. савор дар хамгашти роҳи қишлоқ дақиқае истода ба 4 тараф нигоҳ карду баъд ҳама ҷоро хомӯшу бехавф гумон кард, магар ки ба сӯи деҳа равон шуд.
ин меҳмони нохондаро дастгир карданд дар кор. қатъӣ гуфт Мирзохол ба Диловар, ҳатман дузд будагист. бачаҳоро рафтан метарсонад. амаки Ҷамолбек низ бо ташвиш аз ҷо бархост. ӯ мехост ки меҳмони нохондаро ҳар чӣ зудтар дастгир кунанд. не, сабр кардан дар кор, гуфт Диловар. аз қафояш поида меравем. аввал нияти вайро фаҳмидан дар кор. дуруст, рафтем, гуфт Идрис аз ҷо бархоста. ин ҷо кӣ мемонад? пурсид Мирзохол. рафту вай танҳо набошад чӣ? аз қафояш боз дигарон омада истода бошанд. Диловар хоҳиш кард ки худи Мирзохол истода дидбонӣ кунад, лекин ӯ қабул накард. Идрис ҳам розӣ нашуд. ҳарду ҳам фикр мекарданд ки меҳмон яроқ дорад, бинобар ин танҳо рафтани Диловар дуруст нест. вайҳо ҳатто мехостанд ки Диловар наравад, вале Диловар низ ин таклифро қабул кардан наметавонист. онҳо ҳар се амаки Ҷамолбекро маҷбур карданд ки дар сари роҳ монда посбонӣ кунад ва худашон ба даруни ҷӯйчаи беоби қади роҳ даромада, паси ҳамдигар сарҳоро хам карда аз қавои савор рафтанд. савор ба қишлоқ расида аз асп фаромад ва милтиқашро низ аз китфаш гирифт. сипас аспашро етак карда пиёда равон шуд. ҳозир сагҳо абар кунанд чӣ мешавад, фикр мекард Мирзохол. сагҳо ё ҳама бехабар монданд, ё хоҳиши Мирзохолро ҳис карда буданд ки асло абар накарданд. шояд ки бӯи меҳмон ба онҳо бегона набуд, ё меҳмон аз куҷо ва чӣ хел қадам заданашро хуб медонист. ӯ аз мобайни ду хонаи гилини паст гузашта ба сӯи қамишкапаи Диловар мерафт. таъқибкунандагони ӯ низ чолокона аз даруни ҷӯйча баромада худро ба қафои хонаҳои гилин гирифтанд. меҳмон дар назди капа истода як ба қафояш баргашта нигоҳ кард ва баъд хам шуда ба даруни капа сар халонид. аброр, аз дил гузаронид Диловар. хайрият ки адолатро модараш ба хонаи худашон гирифта бурд. идрис ба гӯши Мирзохол пичироззанон мусичаи бегуноҳ гуфт. Мирзохол норозиёна аз китфи ӯ ба қафо кашид ки пеш наравад. меҳмон дар капа касеро наёфта, сониян ба сукунати шаб гӯш дода беҳаракат истод. шояд чӣ кор карданашро фикр мекард. сипас ба қафо гашта ба сӯи хонаи амаки Ҷамолбек роҳ гирифт. Диловар акнун дастонашро гиреҳ карда пеш гузаштанӣ буд ки Мирзохол аз оринҷи ӯ маҳкам дошта нагузошт. шумо ҳардуятон аз пушти ман биёед. меҳмон аз қафои асп хишири хору хас ва хашхаш нафаскашии касеро пай бурду саросима мили милтиқро рост карда дуғ зад. кистӣ? Мирзохол акнун меҳмонро аз овозаш нағз шинохта буд. маро нашинохтӣ, Аброр? пурсид ӯ аз эҳтиёт худро ба паҳлӯи асп гирифт. Аброр дар торикӣ милтиқро шақароз занонида тир кушониданӣ буд ки Мирзохол тарсу ҳаяҷони худро пинҳон дошта гуфт: осуда бош, Аброр, охир ману ту акаву додар будем ку, наход фаромӯш карда бошӣ. акаву додар, дандонҳояшро ғаҷароз занонида хоид Аброр, лекин ба ҳар ҳол ба тиркушоӣ дудила шуда буд. Мирзохол аз ҳамин фурсати муносиб истифода бурда зуд ба таги асп хам шуду ду даста аз пойҳои Аброр дошта кашид. Аброр бо қундуқи милтиқ ба сари вай заданӣ шуда буд ки асп хусида аз болои Мирзохол парида гузашту бо як пои қафояш ба дасти Аброр чунон зад ки милтиқ аз дасташ афтид. ҳамин вақт Диловару Идрис ҳам расида омада Аброри ба Мирзохол дарафтодаро ба замин зер карданд. Аброр ҷонсаракона дасту пойҳои онҳоро мегазиду лекин сар бардошта хеста наметавонист. Идрис аз таги пояш салаи калони Аброрро ёфта бо мадади Диловару Мирзохол ду дасти меҳмонро ба пушташ тоб дода баст.
сипас салаи дарозро аз сандуқи дил то нуги пои Аброр печонида баромад ва дар охир ҳарду буҷулаки пойҳои ӯро ҷафз карда баст. баъд ӯро бо ёрии диловар рост карда хандида: акнун Аброр не арвоҳ шудӣ гуфт. дар ин фурсат сагҳои қишлоқ абар-абари бисёре карда ҳамаро бедор карда буданд. мардони деҳа, ки бе ин ҳам аз хавфи ҳуҷуми шабонаи одамони Ғаффоров дар хавотир буданд, ҳама давида ба берун баромаданд. зеварой Нусратхоҷаро низ маҷбур кард, ки бедор шуда ба кӯча барояд. ӯ роҳравон аз ҳар кас чӣ гап гуфта мепурсид. ниҳоят ӯ ба он ҷое расид, ки Идрис Аброри ба арвоҳ табдил ёфтаро рост карда ба мардум нишон медод. Нусратхоҷа бе ҳеҷ шарҳу баён воқеаи рӯйдодаро фаҳмиду бо ғазаб лаб газида ба ду чакаи Аброр ду торсакии обдор фаровард. Аброр ҳам ҳоло хатои худро фаҳмида буд. ӯ ба гапи Нусратхоҷа надаромад. Нусратхоҷа борҳо ба вай гуфта буд, ки ба қишлоқ наояд, ба назари касе нанамояд. нағз не тағош, гуфт Идрис ба Нусратхоҷа муроҷиат карда. мусичаи бегуноҳ ба лонаи худ баргаштааст. аспи колхозро ҳам овардааст. фақат бо милтиқ омаданаш хуб неку? хайр инам безарар будагист. Нусратхоҷа хомӯш бо сари хам пас гашта рафт.